шабакаҳои иҷтимоӣ ва умуман интернет метавонад ҳам зарар расонад ва ҳам фоида оварад. Вобаста аст аз оне ки чӣ хел одам онро истифода мебарад. муроҷиати ман барои ҷавонон: соцсет ё ин ки шабакаҳои иҷтимоӣ ин ҷои даъват аст. даъват ба кори нек. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: се чиз пас аз марги инсон ба ӯ фоида овардан мегирад. ва яке аз инҳо ин илм аст ки агар инсон вафот кард, илм боз ҳам паҳн шудан мегирад. барои ҳамин агар интернетро дар ҷои даркорӣ, дар ҷои лозима истифода барем, шояд Аллоҳ ба сабаби ин моро ба биҳишт дарорад. агар телефон ҳамавақт ҳамроҳи ту бошад, агар ту ба ҳоҷатхона, ба ҳаммом бо телефон меравӣ, ҳатто вақте сари миз бо дигарон нишастаӣ, телефон назди дастат аст. ва ин агар танҳо ба хотири дидани он бошад ки чанд то лайк ҷамъ шуд, ту аллакай аз ин вобастагӣ дорӣ. ту бояд аз ин даст кашӣ. беҳтараш ба худат нигар ки 1 сол пеш чӣ гуна будиву ҳоло чӣ гунаӣ. 1 сол пеш аз ин ту чӣ хел будӣ, чӣ гуна одам будӣ ва ҳоло дар кадом ҳолат ҳастӣ, ҳоло чӣ гуна одам ҳастӣ. ту аз оила дур мешавӣ, муомилаат дигар мешавад, фаромӯшхотир мешавӣ. ва ин ҳама аз хотири чист? вақте ту таваллуд шудӣ, вақте ки ба дунё омадӣ, аз ҳеҷ чиз вобаста набудӣ ва ҳама вақт метавонӣ ки аз ин вобастагиҳо даст кашӣ. ту бояд худро идора кунӣ, зеро касе инро ба ҷои ту намекунад. агар ту худатро идора накунӣ, ба ҳамин роҳ рафтан гирӣ, касе ба ҷои туро идора намекунад. зеро ин танҳо барои ту даркор аст, ин ҳаёти ту аст. ибн Алқайюм мегӯяд, агар фикрро бас накунӣ, вай ба ният ва баъд ният ба амал табдил меёбад ва амал ба одат. яъне ки як фикр ба сари ту омад, ту ҳамин фикрро бас накардӣ, баъд ин фикр ба ният табдил меёбад ва ту мегӯӣ ки бояд ки инро кард, бояд ки ман ҳамин хел кунам. ва агар ниятатро низ бас накардӣ, ин аллакай ба амал меояд, яъне ки ҳамон коре ки гуфтӣ ман бояд ҳаминро кунам, ин корро ту мекунӣ ва баъд аз оне ки ин корро кардӣ, ин аллакай одат мешавад ва ту ҳамин корро кардан мегирӣ. ту бояд ба худ мақсад гузорӣ ва пеш аз ҳама барои расидан ба ин мақсад аз худованд кӯмак талабӣ. барои худат бигӯ, аз ҳамин рӯз ман танҳо дар 2-3 ҳолат ба соцсет медарояму дигар дар давоми рӯз онҷо намедароям. танҳо 1-ним соати муайян барои ин ҷудо кун. ман дар соцсет 2 соли пеш пайдо шудам ва нияти ман танҳо даъват буд, лекин баъзан пушаймон ҳам мешавам, зеро баъд аз ин инсон мефаҳмад ки чӣ гуна ин ҳама интернет ӯро ба худ ҷалб мекунад. зеро шайтон чӣ гуфт? вай гуфт, ман бандагонро дар роҳи росташон фиреб мекунам. яъне ки баъзан фикрҳои он ки ана ту кори хуб карда истодаӣ, ҳамин гуна фикрҳоро шайтон ба сари одам ҷой мекунад ва одам метавонад ки аз хотири як кори кӯчак аз кори бузурги дигаре даст кашад. оиди баҳсҳо: соцсет ҷои ин гуна амалҳо нест. инҷо ҷое нест ки инсон бояд ки баҳс, ҷанг ва ин гуна корҳоро кунад. зеро агар шумо аҳамият дода бошед дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ, вақте инсон дар экран менависад, қаҳрамон аст, хело зур аст. лекин вақте ки рӯбарӯ вомехӯрем, чӣ мешавад? ҳамааш тамоман дигар мешавад. боз баъзеҳо тамоми ҳаёташонро дар соцсет барои тамошо мегузоранд.
این بسیار کار اشتباه است. باز باید از کبر، از خودنمایشی ترسید. این در اینترنت خیلی زیاد است و شاید در نظر شما چیزی بده ننماید. و خلاصه هر کسی چیزی در اینترنت گفت فردا نزد پروردگار جواب خواهد داد و باید برای این آماده باشد. خداوند نگهبان هر یکی شما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.